то соли нави мелодӣ бештар аз 2 ҳафта мондааст. сокинон барои таҷлили ин ҷашн аз ҳолу омодагӣ мегиранд. дар ин рӯзҳо гаштугузори мардум бештар ба назар мерасад ва бозори фурӯши тӯҳфаҳои идона низ гарм аст. омодагӣ созай, хариде санарча, светилник, чизои солинави бисёр мехаранд. арчаҳои солинавӣ вобаста ба ҳаҷм ва ороишот ба гунаи мисол аз 30 то ҳудуди 2000 сомонӣ нархгузорӣ шудааст. қимате ки зури на ҳама мерасад. дар баробари арчаҳои солинавӣ ба назари сокинон арзиши дигар нав тӯҳфаҳои идона низ назар ба соли гузашта гарон аст. Ну вот сейчас мы пришли на рынок для того, чтобы посмотреть, что у нас есть. ҳоло мо омадем ба мағоза то бубинем чиҳоро аз маҳсулотҳои солинавӣ дорем. ба кӯдакон тӯҳфаҳои солинавӣ пайдо кунем. дар театр мо афсонаи солинавиро ба саҳна гузоштем ва аз шумо хоҳиш мекунем биёед ба намоиши идонаи мо. нархҳо албатта боло рафтанд нисбат ба соли гузашта. масалан мо порсол шоколадро ба нархи 8 сомонӣ харида будем. ҳоло 9 сомонӣ шудааст. ҳарчанд чунин омодагиҳое барои таҷлил аз соли нав ба назар мерасад, вале афроди онро интизор нестанд. ҳаст одамои ҷашн мегиранд, ҳаст одамое ки ҷашн намегиранд. ҷашн намегирем. имсол арчаи бузурги солинавию дуконҳои махсуси фурӯши тӯҳфаҳо на назди ҳайкали сомонии пойтахт, балки чунин фазоро ҳоло дар майдони Истиқлоли Душанбе дидан мумкин аст. вале ин ҷо рӯзона камодам буда сокинон бештар дар шом меоянд. сокинон мегӯянд дар соли 2022 борҳо шоҳиди афзоиши нархи маҳсулоти ниёзи аввалия шудаанд ва мехоҳанд дар соли оянда аз гаронии нархҳо ҷилавгирӣ шавад. пеш ман дар фикри ба ягон ҷо сафар карданро доштам. ҳоло бошад дар фикраш ҳам нестам. шаҳрамон зебо шудааст. ҳама чӣ дорем аз мева сар карда. вале фақат каме ҷои кор мебуд ва маоши баланд. дар чанд соли пеш таҷлил кардан ё накардани ҷашни соли нави мелодӣ дар Тоҷикистон баҳсҳои тундеро ба бор оварда буд. бархе аз афроди мазҳабӣ таҷлили онро нораво медонистанд. тарафдоронаш онро танҳо як ҷашни бахшида ба оғози сол медонанд, ки ба гуфтаашон ба дину мазҳаб рабт надорад. ҳоло чунин баҳсҳо камтар ба назар мерасанд.